Вай, подписчико. И двойкара хушруги шабина да танай миҷгона размери бали шмерка. Яъне то 56 пуша мешавад. Ё расветка дора, миҷгона ё чанд сум буда нархи пешинашон? Ҳамагӣ медонанд ки 480 450 ҷои шидаш буд. Ҳозир мо аксия кардем 300 сомон. Барои модароне ки мисли ман камакак вес дорад. Зиёд не, камакак. Боз як грандиозни аксияи дигар дар мағозаи миҷгона. Махсус барои муштариёи шумо бисёр хоҳиш кардан ки апаҷон чизои вая кунед. Кушода каки шаби ҳамаге пушидатонанд. Ира метонанд ки тройка пушанд, метонанд ки двойка пушанд. Духтаро ма хароба камада мешава. И барои ки стандарт ҳамада мешава. То 54 56 пуша ин расвет. Ина озим амикенда нигоҳ кунед духтаракое ки шоби размерои мисли шумоам хароба. 48 яъне. Беҳад хушрӯ меса, бале. Або ман бари музбаловода меша ҳамаги да хушрӯ меса. Оверсайз айда. Бале, вязка худаш размер надорад дар асл. Любой танада, любой хел одамда бениҳоят шинам ва хушрӯ меса. Суроға бошад бозори Корвон аз тарафи Тилу бозор 10 дарвоза магазини Шаги, магазини се духтараков. Касе дастафка мехоҳад маълумоти бештарро низ аз савдогар аз инам кам дорем. Гуфтамонам ки сиёҳуш як дона мондагия, касе гира хушбахтари нотомай, ай дигар рангош ду донагӣ мондагия маҳам. На духтаро успед кунен. Ина як ранги дигаш дар ҷа ман надидам, на нав абзор мекунам.